салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мо дар мотиватсия метиҳад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. варзишгари машҳури тоҷик Аъзам Ғафуров бо рекорди 12-2 4 ноябр дар турнири СА баромад хоҳад кард. дар ин бора худи Аъзам дар саҳифаи инстаграмаш ба мухлисонаш хабар дод. ҳоло ҳарифи ӯ муайян нест. ба фикри шумо ҳарифи навбатии Аъзам кӣ хоҳад шуд? ҳатман фикртонро дар комментария нависед ва мо идома медиҳем. ҷанговари амрикоӣ чемпиони феълии UFC дар вазни сабук Алҷемайн Стерлинг аз набард бо ҷанговари рус Пётр Ян ки мебоист дар UFC 267 ки дар Абу-Даби шаби 30-31 октябр баргузор мешавад даст кашид. хабар медиҳад MMA Fighting ба иттилои манбаъ сабаби рад кардани мубориза мушкилоти пас аз ҷарроҳии гардани ӯ мебошад ки Стерлинг ҳангоми таҳсил дар коллеҷ гирифта буд. дар ҳоли ҳозир UFC ба ин маълумот ҳеҷ гуна вокуниш нишон надодааст. ҳанӯз маълум нест ки дар ин мубориза Стерлинг пайдо мешавад ё ин ки не. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр. Всем здравствуйте. Всем уже известна ситуация касаемо моего поединка. Всем известно, что Алджа сбежал, как подлый трус. Что я хочу сказать? Я не собираюсь его ждать, не собираюсь просиживать. Я собираюсь драться 30 октября в Абу-Даби. И хочу обратиться к UFC. UFC, дайте мне любого вашего бойца, топ-5, топ-7, топ-10, который заслуживает драться за пояс. И я сделаю это. UFC, give me anything fighters who have to fight with me in Abu Dhabi 30 October. I show you who here really champ. Друзья, спасибо всем за вашу поддержку. Увидимся в Абу-Даби.